ҳамасола рӯзи 23 феврал дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи артиши миллӣ таҷлил мегардад. Ба муносибати ин санаи фархундаю тарихӣ чорабиниҳои зиёди варзишӣ баргузор мешаванд. Варзиш дар артиш омили фарогирии бештари нерӯмандӣ, ҷасурӣ ва далерию шуҷоат маҳсуб меёбад. дар баробари дигар соҳаҳо имрӯзҳо дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон низ варзишгароне ба воя мерасанд, ки ҷоизадори мақомҳои ифтихорӣ дар мусобиқаҳои дохил ва берун аз кишвар гардиданд. ба муносибати 27-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкоронамон дар мавриди фарогирии варзиш дар артиш сӯжаи омода намуданд, ки манзуратон мегардонем. варзиш дар тамоми соҳаҳои гуногуни ҷомеа нақши муҳимро мебозад, хусусан дар сафи артиш. Барои ҷисман обутоб ёфтани сарбозону афсарон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, шуру аз субҳи барвақт бо машқи пагоҳи рӯзӣ, фазои варзишӣ дар қисмҳои ҳарбӣ муҳайё мегардад. Бо мусоидати масъулини вазорати мудофиа мо тасмим гирифтем дар арафаи ҷашни 27-мин солгарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон як рӯзи варзишӣ сарбозони қисми низомии 068-70 қушунҳои зодамали вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистонро манзуратон гардонем. бо амри командири рота ҳар субҳи барвақт сарбозон аз хоб бармехезанд ва дар муддати муайяншудаи низомномаи ҳарбӣ бояд омодаи машқи пагоҳи рӯзӣ бошанд, ки худ аз шурӯи варзиш дар артиш дарак медиҳад. бо ҳамдастии командири рота ҳайати сарбозон тӯли 1 соат қариб 40 намуди машқҳоро шурӯъ аз давидан то турникашӣ ва вазнбардорӣ анҷом медиҳанд, ки ҷисман онҳоро омодаи фаъолиятҳои баъдиашон хоҳад кард. ҳангоми омодаи сӯжаи мазкур аён гардид, ки дар миёни ин сарбозони шуҷои ватан варзишгароне низ мебошанд, ки дар мусобиқотҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори мақомҳои ифтихорӣ гардиданд. клуби марказии варзиш артиши вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз клубҳои варзишие ба ҳисоб меравад, ки доираи васеъи варзишгаронро аз намудҳои гуногуни варзиш ба ҳам овардааст. клуби мазкур 13 марти соли 2003 ташкил гардида пайваста бо ҷалби афсарону сарбозон дар арафаи ҷашнҳо мусобиқаҳои гуногуни варзиширо андоза менамояд. маҳз ҳамин ташаббусҳои клуби марказии варзиш артиш боис бар он гардидааст, ки имрӯзҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ варзишгарони ин ниҳоди қудратӣ соҳиби мақомҳои ифтихорӣ гардида назар ба солҳои қаблӣ теъдоди ҷоизаҳои худро зиёд гардонда истодаанд. боис ба зикр аст, ки соли 2019 варзишгарони клуби марказии варзиш артиш 38 медали тилло, 22 медали нуқра ва 29 медали биринҷиро дар мусобиқаҳои сатҳи дохил ба даст оварданд. дар мусобиқаҳои байни иттиҳоди давлатҳои мустақиле ки мо иштирок кардем, варзишгарони мо сазовори ҷои намоён гаштанд ва дар ҳақиқат назар ба солҳои пеш имсол ҳар сол қариб варзишгарони мо хубтару беҳтар мешаванд ва аз тамоми ноҳияҳои тобеи ҷумҳур варзишгарон ба мо ҷалб мешаванд. беҳтарин варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон дар клуби марказии варзиши артиш хизмати модарватан ва варзиши Тоҷикистонро баланд мебардоранд, ки дар ҳақиқат ногуфта намонад, ки ин клуби марказии варзиши артиш як шохаи калонтарини варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, ки мо ҳамавақт кӯшиш мекунем, ки байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро берун аз ҷумҳурӣ байни давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дигар давлатҳо ҳам баланд бардорем. бо мақсади рушди варзиш дар сафи хизматчиёни артиши миллӣ хоса клуби марказии варзиш артиши вазорати мудофиа афсарону сарбозони соҳиби истеъдодро ҷамъ оварда дастаи мунтахаби худро ташкил намудааст, ки иштирокчии мусобиқаҳои гуногун ба ҳисоб мераванд. бо саъю талошҳои роҳбарати клуби марказии варзиш артиш дастаи футбол таъсис ёфтааст, ки дар лигаи олӣ фаъолият менамояд. маврид ба зикр аст, ки ҳайати ҷавонони дастаи футболи клуби марказии варзиш артиш дар соли 2019 дар мусобиқаҳои лигаи футболи Тоҷикистон соҳиби медалҳои биринҷӣ гардиданд, ки натиҷаи талошҳои роҳбарият ва ҳайати футболбозон ба ҳисоб меравад. ба ғайр аз ин масъулини клуби марказии варзиш артиш мусобиқаҳоро аз рӯи намудҳои гӯштини миллӣ, самбо, ҷудо, дастхӯбонӣ, бокс, муҳорибаҳои омехта ва ғайраҳо бар он мондааст, ки заминаи мусоиде дар рушди намудҳои гуногуни варзиш дар артиш хоҳад гузошт. ба ифтихори 27-мин солгарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин род мардони ватан, ки дар ҳифзи марзубоми Тоҷикистон ҷон фидо ҳастанд, мардонагиву далерӣ ва фатҳи қуллаҳои аз ин ҳам баланди варзиширо орзу мекунем.